Ассалому алайкум мардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен, мухлисои бачаи ачкидор ҳама каса дига тинҷен созен, зинда бошен. Мардуи азиз, яду рӯз айпаи кору бор будем, яду рӯз дига бемор будем, яду рӯз дига айпаи гов мол будем. Шухӣ мекунем мардуи азиз, хулоса хона шаҳрдай, ана яду рӯз рости гап кор доштем, хай маза набуд. Ана дӯстони азиз, видеои нав кардем барои шумора. Ана дӯстони азиз, дар имрӯза видео мошинҳои фурӯши хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем. Барои шумора нархи навбошона гап мезанем дӯстони азиз. Ана хай хулоса медонем ки видеои саудотиҷа беҳтарин видеое. Ана курси имрӯза дар рӯи видео ҳастай, ана числаи имрӯзарам ҳастай дӯстони азиз. Фақат шумо дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Мерем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам мардуи азиз. Ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардуи азиз гарени арзон шудагиай. Фақат шумо бардуи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудагиай дӯстони азиз. Занг бизанен, мегӯянд ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтум ба шумо скидка мекуна. ва бардуи азиз эълона сар мекунем як чира ёдам биромад бугумтон дӯстони азиз дар ин навор хонаҳои заминӣ квартираҳои арзон мисол гарени бисёрай якам бардуи азиз як мошини арзона барои шуморо ана реклама мекунем баъд хона ва квартира да мегзарем. Хулоса бардуи азиз таксария мисол бимонен дроз бикашен то охири видеора. Бардуи азиз Мерседес Сечка соли баромадаш 1996 ай сӯзишвориш бензинай ана коробкаш механика буда дӯстони азиз балонош навай мега хадавоишам навай ҳуҷҷатош нав кардагие. дӯстони азиз ана душанбе тарафи Аманалда қарор дора. Нарша гуфта ки 37000 сомонӣ бугӯ. бардуи азиз Мерседес мисол тамошо кардесен солаш 1996 бензини холӣ коробкаш механика ана дар шаҳри Душанбе қарор доштай тарафи Аманалда нархиш 37000 сомонӣ дӯстони азиз масъалаи суммаш қатӣ бо арзон мекна. ина номерои телефонаш ҳастай бардуи азиз дар ин рақамҳо WhatsApp дора. касе ки моро ай TikTok тамошо мекунед дӯстони азиз маълумоти ҳамин мошин дар поёни видео ҳастай. бардуи азиз марҳамат метавонед ки занг бизанед ва пули урусӣ чанд қад мешавад дар рӯи экран нависагиён. тамошобинони айдуру наздик омада дар ёдтон биёрам ки шумо канали Саудо ТЖ бачаи ачкидора тамошо кардесен. ана бардуи азиз шумо хонахарам набошен, лайка ана мисол ами лайка бизанен. ами видео паҳн шава як хонахар пайдо шава иншоалло ки кори хуб мешава. бардуи азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки деҳаи Лолазор назди Мошинбозор. дӯстони азиз якним сотиқ заминай дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ хонаҳоро бардуи азиз ба ғишти пухта сохтагиянд. ремонташ пад абои тайёрай мақсад мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ я ранг борш мекунӣ форат абой мезанӣ медрои зиндагӣ мекунӣ. ҳамом ошхона ҳоҷатхона дора овсвеч ҳастай ҳавлиш стяжка кардагӣ буда дӯстони азиз ана нашод нархиш бо муомила дора. бардуи азиз омадем нархиш да нархи хона 190000 сомонӣ дар назди Мошинбозори ноҳияи Рӯдакӣ қарор доштай. номерои телефонош аст, занг зада маслиҳат кунед. 190000 сомонӣ нархиш будай. бардуи азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. ана ака бачаё ча як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардуи азиз хонаи фасони десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Нефтияникда.
6 сотиқ замин 6 сотиқ замин 3 дархона 1 калидор дора. ремонташ коробка мебошад. таги хона подвал дора. мисол барои ягон банка барои ягон чӣ мондан подвал дошта таги хона. айраи калон мега 2 километр дурай. овсвеч ҳастай ҳуҷҷатош 100%. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. дӯстони азиз, мақсад на бо ягон ҳамсояи хуб боша, меоя форат мисол барои ягон ремонт пемон ёрдам мекунад. ҳамсоя доранд. дӯстони азиз, беҳтарин хона, нархи хона 220 000 сомонӣ бидаи. шаҳри душанбе тарафи нефтиянигда чихеле ки гуфтем нархи хона 220 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамешад дар экран нависагиам. номерои телефонош аст, занг зада маслиҳат кунед. бардуи азиз, агар шумо ягон реклама дошта бошен, якум комментарияро нигоҳ кунед. номерои ма ҳастай. бардуи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, қишлоқи Ҷангалак Д. гӯш кардесен, хона дар ноҳияи Варзоб, қишлоқи Ҷангалак Д. 6 сотиқ заминай 4 дархона кардагӣ. ремонташ коробка мебошад. овсвеч мега ҳастая гузарондан дар кор. ҳамсоя овсвет доранд. дӯстони азиз, мақсад овсветш бидая гузарондан дар кор. қарибай мегзарониш овсвеча. ана ҳуҷҷатош 100% бания дар дуруншай. дӯстони азиз, ана гуфтагие ки ай кули душанбе 1 километр дурай. фаҳмидена бардуи азиз? ана ай кули душанбе 1 километр дур. нархи хона бардуи азиз 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бачаё ча камо амраи бар табгӯ ки камтар пас гап зане ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартирара бераҳмаш. бардуи азиз, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар тарафи 4 микрорайон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 55 метри квадратияй. домои пешна квартира ремонти средни дорад, яъне ки ремонти миёна. соҳиби квартира маълумот додие ки срочна духонагаи фурӯшӣ дар 4 этаж. бардуи азиз, омадем нархи капус, нархи зели нам бигем мешавад. бардуи азиз, хеле нарха навора фақат дар ами канали Сауду Теҷе мебинед да. яъне ки бачаи ачкидор канали Сауду Теҷе 125 000 сомонӣ ай нархиш. хотири хеле квартираҳои арзон бардуи азиз лайка биҷиқен. ҳамин видеора группаҳои WhatsApp ҳама ҷода падилица кунед, лайкам биҷиқен. бардуи азиз, ана квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. ана 28 метри квадратияй. доми навастройка квартира без ремонт, коробка чихеле ки дар сурат десен. соҳиби квартира маълумот додие ки ай политехникам 6 километр поёнай мега шаҳраки Шарора. машутка 3 сомонда мега ай ана калсавои политехника меравад. пеши балниса, мактаб, бозорча, масҷид ҳама чӣ наздик будад. дӯстони азиз, ана нархи квартира 141 000 сомонӣ. неки ремонташ коробка мебошад. марҳамат, харидоро занг бизанед. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. ана акар аднои якҷое ки квартира дар корай комментарияда бинавис. ман дар видеои оянда арзоноша барои тара реклама мекунам. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, 9 микрорайон. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 32 квадратай. доми навастройка квартира без ремонт, коробка. соҳиби квартира маълумот додие ки дар 2 мошина қарор дорад. бардуи азиз, коробкаи холӣ, мисол медрои ремонт мекунӣ мега. овсвеч ҳастай, мактаб садик, бозор наздикай. ана бино 5 ошёна. дӯстони азиз, хеле ки гуфтем, ана дар 2 этаж қарор дорад. якхонага. хуб, адрес маҳаллаи Умари Хаём, ориентир ана родоми Раъну Ғафурова. дом шкатур шидесай, падез мисол таъмир шидагиай, падезош мисол ремонт доштай. нархи квартира 150 000 сомонӣ.
бардруи азиз дидесем ки чӣ хел квартираҳои арзон мондесем. Бардруи азиз шуморо амфора мисол ҳами канал квартираҳои арзон бихарен. Каналда бардруи азиз ман як рӯз пас видеои нав мепартом, як рӯз пас ду рӯз пас видеои нав мепартом. Телефони шумода мераваем поёнда кнопкаи подписатсияро биҷиқен. Намура бардруи азиз зангулачара бологӣ дамонен. Ма ки мисол видеои нав кардам телефони шумода мерава барои он подписатсия кунед. Суни азиз ана квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Боғтар, пешина Қурғонтепа, назди боғчаи Аминҷон. Яхонага квартира гуфтагиай дар 7 этаж қарор дорад, 38 метри квадрати, доми новостройка, квартира без ремонт, коробка. Мақсад дигар сурatoш дар кор шава, ҳамин номерода занг мезанед, шумода мисол роҳӣ мекунад, як сурат мондагиай. Ремонтш бардруи азиз бор дигар такрор мекунам ки коробка мебошад, ана дом новостройкаай. Нархи квартира 190 000 сомонӣ мега. 190 000 сомон. Касе харидор бошем бардруи азиз занг бизанен, квартираи арзон ай шаҳри Боғтар бихарен. Ремонтш коробка мебошад. ханам хеле бардруи азиз хулоса ана видеои имрӯзаро ба охир расондем. Бардруи азиз ана хая се рӯз видео напартабдем, рӯсига ба айпаи кору бор будем, айпаи зиндагӣ будем. Суни азиз хайна имрӯз ҳаракат кардем, видеои нав кардем барои шуморо. бардруи азиз бисёр тамошо мекунед ки аму подписатсияро намеҷиқед. Мумкин ё мисол бисёр намедонед, ё бисёр хушд намета. Бардруи азиз ана касе бардруи азиз мефоратон ки мисол хонаи арзон, квартираҳои арзон биханед, бардруи азиз нем поёнда кнопкаи подписатсия унамура биҷиқем. Бардруи азиз зангулача мебурад, зангулачара бологӣ дамонед. ма кее ки мисол видеои нав кардам, мисол шав мисол видео дар ютуб мондум ё саҳар мондум, кее ки мондум телефони шумода мерава. Ами телефонтон интернеттон гиром бошад тамом. Бардруи азиз ман мисолам видеои нава дар ютуб партам, сразу телефони шумода уведомление мерава. Барои он бардруи азиз уқа вақти шуморо намегира, илтимосаи шумо я дастгирӣ кунед, ами подписатсияро биҷиқем бардруи азиз, ана лайкам биҷиқен. Ва агар ягон кас реклама дошта бошед, дар ҳамин рақамҳо танҳо дар WhatsApp шавон кунед. ин рақамҳои хидмаи бардруи азиз, мо дар видеои оянда насиб бошад чизе ки роҳӣ мекунем, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Рекламаи фасонаш мекунем. Хитон дидесен охир рекламаора. То видеоҳои оянда бардруи азиз, худованд нигаҳбонтон боша. Хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.